бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 2 январи соли 2025 ва қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноии китоб аст, дар шаҳри душанбе аз 20 марти соли 2025 ҷиҳати баландбардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии пойтахт санаи 11 августи соли равон даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноии китоб аст дар муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасонии шаҳри душанбе баргузор мегардад. Оғоз соати 8. Озмуни мазкур аз рӯи 4 номинатсия: адабиёти кӯдакону наврасон ва осури шифоҳӣ, адабиёти классики тоҷик, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон баргузор мегардад ки омодагии иштирокчиёнро барои пайдо кардани рохат ба даври ҷумҳуриявӣ доварони босалоҳият баҳодиҳӣ хоҳанд кард. Мукофотпулии ғолибони ҷойҳои якум аз рӯи ҳама номинатсияҳо 30 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 20 000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 15 000 сомонӣ. Омӯзгороне ки шогирдонашон ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол мекунанд, бо 13 000 сомонӣ қадрдонӣ карда мешаванд.